салом ба кулли мухлисони канали Самбой ТВ Екатеринбург. Ман ҳастам Парвиз аз шаҳраки шаҳри Туз. Мо имрӯз дар чашмаҷони чилчорчашмаи шаҳри Тузем. Шуморо имрӯз бо тамоми санъаташ бо ин чашма шинос мекунем ва видеои беҳтарина пешкаши шумо мекунем. Дар ин ҷо як гостиница аст. То ҳозира кор накарда истодааст. Ман 1-3 сол пеш омада будам, кор накард, ҳозирам кор намекунам. зиёратгоҳи Чашмаҷон. дар ин ҷо бисёр одамҳо тамошо мебинанд. бо ҳамроҳи кӯдакҳошон, бо ҳамроҳи рафиқошон, бо ҳамроҳи дӯстошон. ин ҷо зиёратгоҳи 44 чашма аст. саршавӣ 44 чашма